салом тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. имрӯз якҷоя говча мебофем. чун ҳар вақта аввал аз калаи говча бофтанро сар мекунем. аввал ҳалқа мебофем. якто пайваст карда 6 тои дигар анамихе занҷир мебофем ва шакли ҳалқаро мегирад. шашто бофтем. қисми ками риштаро ана ҳамин тавр ҷафз карда ва дар охирон қисм пайваст мекунем. як маротиба бароварда як маротибаи дигар аз дохили ҳар дуяш мебарорем ва 6 то ҷуфт мебофем. яъне дар ҳар сурохи дутоӣ мебофем. якто, дуто, сето, чорто, панҷто ва 6 то. ҳатман риштаи ишоратиро пас аз 6 то ҷуфт бофтан дар ҳамин қисм мегузорем. боз якто тоқ якто ҷуфт мебофем. тоқ дар як сурохи якто, ҷуфт дар як сурохи дуто бофтан. ин қаторро то охир якто тоқ якто ҷуфт бофта тамом мекунем. ман ин қаторро якто тоқ якто ҷуфт бофта тамом кардам. боз дуто тоқ якто ҷуфт мебофем то 4 қатор ба ҳамин монанд бофта боз каларо давом медиҳем. ман то 4 қатор бофта зиёд кардам. пас аз дуто тоқ якто ҷуфт бофтан боз 3 то тоқ якто ҷуфт бофтам як қатори дигар 4 то тоқ якто ҷуфт бофтам. пас аз ин 7 қатори дигар оддӣ мебофем. яъне дар ҳар сурохи яктогӣ мебофем. ба хотири оне ки навори мо бисёр дарози дилгиркунанда нашавад, ман ҷойҳои муҳимро танҳо ба шумо бофтанашро нишон медиҳам. ҷойҳои ба монанди ҳамин оддӣ бофтан ё дигарашро нишон намедиҳам. боварӣ дорам ки шахсоне ки аз аввал наворҳои моро тамошо карда омаданд аллакай ин қисмҳоро озодона бофта метавонанд. ман як қатор оддӣ бофтам.
6 тои дигар ҳамин хел мебофам. боз бофтанро давом медиҳем. ман 6 қатори дигар оддӣ бофтам. боз чӣ қадаре ки дар боло бофта зиёд кардем, дар поён ҳамон қадар бофта кам мекунем. яъне дар боло то 4 қатор 1 то тоқ 1 то ҷуфт бофта зиёд кардем, дар поён 4 то тоқ 1 то кам мекунем. 4 то тоқ 1 то кам мекунем. ба ҳамин монанд 3 қатори дигар мебофем. ҳамин тавр 1 2 3 4 то тоқ бофтем. 1 то кам мекунем. ҳамин тавр кам мекунем. 1 маротиба мебарорем, 2 маротиба. боз 4 то мебофем. як то кам мекунем. то охири қатор 4 то тоқ мебофем, 1 то кам мекунем. боз 3 то, 2 то ва 1 то ва ҳамин калаи говчаи мо тамом мешавад. ман каларо бофта тамом кардам. риштаи ишоратиро аз дохил кашида мебарорем. ва мегузарем ба қисми бофтани гӯшҳои гов. риштаи гилобиро гирифта як то пайваст карда 6 то занҷир мебофем. шашто шуд. ҷафз карда аз охирон бофта пайваст мекунем. шаш тои дигар ҷуфт мебофем. шаш то ҷуфт бофтем. таро иваз карда бо ранги сафед 1 то тоқ 1 то ҷуфт мебофем. тоқ ҷуфт, тоқ ҷуфт. то охир тоқ ҷуфт бофта тамом мекунем ин қаторро. гӯши гов тамом шуд. риштаи зиёдиро мебурем ва ҳамин монанд 1 тои дигар гӯш мебофем. ман 1 тои дигар гӯш бофтам ва шохҳои говро мебофем. бо ранги хокӣ 5 то занҷир мебофем. 1 2 3 4 5. ҷафз мекунем. пайваст мекунем. ду қатори дигар оддӣ мебофем. ҳамин тавр. ба хотири оне ки гови мо хурд аст, барои ҳамин шохҳояшам хурд меоянд. ҳамин тавр боз 1 тои дигар мебофем. ман 2 то шох бофта тамом кардам. мегузарем ба қисми бофтани даҳони гов. даҳони говро бо ранги гулобӣ мебофем. аввал 6 то занҷир мебофем.
نه میتو. 1 2 3. باز به این طرف گشته در این سوراخی یکم نه، در دویمش 2 تا تاق میبافیم. 1 تا 2 تا. باز 4 تای دیگر تاق میبافیم. 1 2 3 4. و در سوراخی آخران باز 3 تا تاق میبافیم. در یک سوراخی یک باره 3 تا میبافیم. باز 3 تا تاق میبافیم. 1 2 3 تا تاق بافتیم. در این قسم 1 تا جفت میبافیم. 1 تا تاق. باز 1 تای دیگر جفت. باز 3 تا تاق میبافیم. 1 تا جفت میبافیم. 1 تا تاق. باز 1 تا جفت میبافیم. باز 4 تا تاق میبافیم. 1 تا جفت میبافیم. 1 تا تاق. باز 1 تا جفت. 4 تای دیگر عادی میبافیم. 1 تا جفت میبافیم. 1 تا تاق. باز 1 تا جفت. 1 تا تاق. قطار دیگر کم و زیاد نکرده تنها عادی میبافیم. گیردابگیر و با همین بینی گاو را تمام میکنیم. بینی گاو ما تمام شد. اکنون برای سیاه‌سفید آمدن گاو ما با رنگ سیاه حلقچه میبافیم و طرز چسباندنشون را به شما نشان میدهم. شش تا زنجیر بافته جفت میکنیم. در آخر پیوست کرده حلقه می شود. شش تا جفت می بافیم. باز رشته اشارتی رو گذاشته 1 تا تاق 1 تا جفت می بافیم. به آخر قطار آمدیم.
риштаи зиёдиро мебурем ва ҳамин монанд як тои дигар мебофем ва инҳоро дар қисми чашмакҳои гов пайваст мекунем. барои кушода нашуданаш аз қафо риштаҳоро мебандем. зиёдиҳоро бошад мебурем. боз ман барои танаи гов анамин хел ҳалқачаҳо бофтам. 4 то барои танааш, 4 тои дигар барои пойҳояш меояд. 3 тоги бофтам. Як тои дигар аз ҳар дуяш бофта ба шумо нишон медиҳам ки чанд миқдор меояд. ин хурдаш танҳо 6 то ҳалқа меояд. Тамом анамин тавр. 1 2 3 4 5 6 то занҷир мебофем. пайваст мекунем. мешавад ҳалқача. риштаи зиёдиро мебурем. калонаш бошад. ҳалқача меояд. як 2 6 то мебофем. шаш тои дигар ҷуфт мебофем. инаш ҳам тамом мешавад. риштаи зиёдиро мебурем. инҳоро ҳам мебандем. зиёдиашро мебурем. акнун чашмакҳои говро мечаспонем. инамин хел матоъчаи сафед гирифта дар ҳалқаҳое ки барои чашмакони гов бофта будем ҳамин тавр гузошта ба чашмаки андозаи 6 миллиметраро сахт мекунем. дар байни қатори 8 ва 9 чашмакони говро мечаспонем. боз дар байн 8 то партофта чашми дигарашро мечаспонем. инҳоро боз ба сӯзан медӯзем. дохили каларо пахта пур мекунем. агар пас аз тамом кардан қисми гардан калон ояд, метавонед боз мафҳуми кам карданро истифода бурда як қатори дигар кам кунед.
дар ин қисм бинии говро медузем.